салом бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоъоти навид аст. мустақиман манзури шумо. дар студия ҳабибаи комил, манучер маҳкамов ва сурдатарҷумон авран қамаров. салом. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои масъули роҳбарӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва чанде аз мақомоти марказии ҳокимияти давлатӣ таъиншударо барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, раисони шаҳри Норак ва ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон ва раиси ноҳияи Нуробод аз ҳисоби кадрҳои ҷавону дар хизмати давлатӣ варзида таъин гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, директори институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Данғара, ректори донишкадаи байналмилалии Леваканти донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон, ректори донишкадаи байналмилалии Данғараи донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон, директори муассисаи таълимии давлатии мактаб-интернати ҷумҳуриявии ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, муовини якум ва муовини директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарони як қатор муассисаҳои навтаъсиси илмию тадқиқотӣ назди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин карда шуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат онҳоро ба фаъолияти содиқонаю софдилона дар роҳи хизмат ба давлат ва мардуми Тоҷикистон, наздик будан бо аҳолӣ, риояи фарҳанги волои муомилаю муошират, тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва ривоҷ додани корҳои созандагию ободонии кишвар ҳидоят намуданд. ба роҳбарони шаҳру ноҳияҳое ки акнун ба иҷрои вазифаҳои хизматӣ шурӯъ менамоянд, дастур дода шуд ки корҳои созандагию бунёдкориро ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатӣ вусъат бахшида, бо ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатманд бунёди иншооти таъиноти иҷтимоиро дар минтақаҳо суръати тоза бахшанд. вобаста ба мубориза бар зидди ҳама гуна қонунвайрокуниҳо, бахусус дар масъалаи замин ба масъулин супоришҳои мушаххас дода шуд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод намудани Шарифӣ мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифӣ Фирӯза Бурихонзода бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон озод намудани шоҳиён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. шоҳиён Зарифхуҷа Фақир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон озод намудани Мардзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Мардзода Одинашо Миршаб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Нуробод озод намудани Ҷобирзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷобирзода Додарҷон Пулот бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Нуробод озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2025.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Муъминзод. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Муъминзод Камолиддин Рамазон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммуналии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Усмонгул бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммуналии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Бобозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Бобозода Раҳим Бозор бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми вазири нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Зеваршоев. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Зеваршоев Зеваршо Тайғуншоевич бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи таълимии давлатии мактаб-интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Давлат Қадамов. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Давлат Қадамов Бахтовар Саодат Қадамович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи таълимии давлатии мактаб-интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Данғара озод намудани Ятимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ятимзода Муҳаммади Аҳмад бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Данғара озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Назирматзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Назирматзода Бахтиёр бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Раҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Раҳимзода Баҳодур Карим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Қаландарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қаландарзода Ҳабибуллоҳ Қаландар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Давлатзода Наҷмиддин Сайфиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин намудани Мирзозода.
مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم میرزازاده ابراهیم خالمراد اجراکننده وظیفه رئیس شهر نورک ولایت ختلان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 7 январи سال 2025. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه 5 ولایت ختلان تعیین نمودن ابراهیمیان مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم ابراهیمیان اکمل کاملزاده اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه 5 ولایت ختلان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 7 январи سال 2025. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه ونج ولایت مختار کوهستانی بدخشان تعیین نمودن دولتزاده مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم دولتزاده نجمیدین سیفیدین اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه ونج ولایت مختار کوهستانی بدخشان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 7 январи سال 2025. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه نورآباد تعیین نمودن صالح زاده مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم صالح زاده فتح‌الدین حسین اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه نورآباد تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 7 январи سال 2025. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره رئیس کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن جمعه‌خانزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند جمعه‌خانزاده جمشید جورخان رئیس کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره رئیس کمیته خواجگی منزلی و کمونالی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن تبرزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند تبرزاده جمشید افضل رئیس کمیته خواجگی منزلی و کمونالی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره دیرکتور انستیتوت تاریخ، باستانشناسی و مردمشناسی به نام احمد دانش اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان تعیین نمودن مرادزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند مرادزاده احمدخان امراخان دیرکتور انستیتوت تاریخ، باستانشناسی و مردمشناسی به نام احمد دانش اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره دیرکتور مؤسسه تعلیمی دولتی مکتب اینترنت جمهوریوی در ناحیه روشان ولایت مختار کوهستانی بدخشان تعیین نمودن مهبت شاهزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند مهبت شاهزاده عربگل عبدالنظر دیرکتور مؤسسه تعلیمی دولتی مکتب اینترنت جمهوریوی در ناحیه روشان ولایت مختار کوهستانی بدخشان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره راهبر مأموریت منطقه آزاد اقتصادی دنغره تعیین نمودن رحمانزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند رحمانزاده امرالله عبدالله راهبر مأموریت منطقه آزاد اقتصادی دنغره تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره معاون یکم دیرکتور اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن ظهورزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند ظهورزاده خورشید حسن معاون یکم دیرکتور اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 7 январи سال 2025 درباره معاون دیرکتور اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن جمالزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند جمالزاده عبدالغفار عبدالحمید معاون دیرکتور اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии институти илмию тадқиқотии рушди устувор ва иқтисоди сабзи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин намудани Шарофзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарофзода Фарҳод Разоқ, директори муассисаи давлатии институти илмию тадқиқотии рушди устувор ва иқтисоди сабзи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии Леваканти, муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Саид Маҳмуд Саидаҳмад, ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии Леваканти, муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии Данғараи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин намудани Сафозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сафозода Абдумаҷид Карим, ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии Данғараи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии институти илмию тадқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин намудани Иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Иброҳимзода Илҳомуддин Раҷабалӣ, директори муассисаи давлатии институти илмию тадқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаҳои сайёҳӣ ва хизматрасонии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин намудани Ширинзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ширинзода Наҷмуддин Асомаддин, директори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаҳои сайёҳӣ ва хизматрасонии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 7 январи соли 2025 дар бораи муовини раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Муъминзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Муъминзода Мустафо Одина, муовини раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. имрӯз таҳти роҳбарии раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон Худоёрзода Бахтиёртавар ҷаласаи навбатии комиссияи марказӣ баргузор гардид. бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани интихоботи узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори комиссияи марказӣ дар хусуси таъсис додани комиссияҳои ҳавзавии интихобот оид ба интихоботи узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаҳои бисёрмандатии интихобот қабул карда шуд. طبق قرار مذکور 5 کمیسیه حوزوی انتخابات اوید با انتخابات اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در حوزه‌های انتخاباتی بسیارمندتی در ولایت مختار کوهستان بدخشان رقم 1، ولایت سوخت رقم 2، ولایت ختلان رقم 3، شهر دوشنبه رقم 4 و شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری رقم 5
таъсис дода шуданд. дар ҷаласа ҳамчунин дастурамал барои комиссияҳои интихобот ҷиҳати мусоидат ба шахсони имконияташон маҳдуд дар интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ ва тасдиқ карда шуд. ҳадафи қабули дастурамали мазкур мусоидат ба татбиқи ҳуқуқи интихоботии шахсони имконияташон маҳдуд аз ҷумла ташкили инфраструктури дастрас ва ҳуҷраҳои алоҳидаи овоздиҳӣ дониста мешавад. дар ҷарони ҷаласаи комиссияи марказӣ як қатор масъалаҳои дигари ташкилӣ низ муҳокима ва вобаста ба онҳо қарорҳои дахлдори комиссияи марказӣ қабул гардид. корҳои омодагӣ барои дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар мамлакат идома доранд. тавре хабар дода будем тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъини интихоботи даъвати нави маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ рӯзи 2 марти соли равон дар мамлакат интихоботи парлумонӣ баргузор мегардад. вобаста ба ин санаи муҳим дар ноҳияи Ёвон маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Ёвон ва Абдураҳмони Ҷомӣ баргузор гардид. дар маҷлиси якҷоя номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатаи Ёвон 29 пешбарӣ карда шуд. дар кори маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Ёвон ва Абдураҳмони Ҷомӣ, роҳбарияти кумитаи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, масъулони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ва ноҳияи Ёвон, роҳбарият ва аъзои комиссияи ҳавзавии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагон дар ҳавзаи якмандатии Ёвон 29 ва дигар шахсони дахлдор иштирок намуданд. иштирокчиёни маҷлиси ҳизбӣ ду масъала тарғибу ташвиқи паёми президент ба маҷлиси олӣ ва пешбарии номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Ёвон 29-ро мавриди муҳокима қарор доданд. вобаста ба муҳокимаи масъалаи якуми рӯзномаи маҷлис, нақшаи чорабиниҳо оид ба таблиғу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ ва аъзову фаъолони ҳизб вазифадор шуданд ки муҳимтарин бандҳои ин ҳуҷҷати сарнавиштсозро ба таври бояду шояд дар миёни аҳолӣ тарғиб намоянд. ҳангоми баррасии масъалаи дуюми рӯзнома, номзади кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон ва як қисми ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Ёвон 29 номзадии Ҳасанзода Насрулло ба муҳокимаи аъзои кумитаи иҷроия пешниҳод шуд. ҳамин тариқ тибқи муқаррарот номзади ҳизб ба бюллетени овоздиҳии пинҳонӣ сабти ном карда шуда, баъди овоздиҳӣ маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Ёвон ва Абдураҳмони Ҷомӣ аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Ёвон 29 Ҳасанзода Насрулло ба вакилӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ намуд. бо ҳамин маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Ёвон ва Абдураҳмони Ҷомӣ ҷамъбаст гардид. омӯзиш ва таҳлилу баррасии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат дар вазорати идора ва ташкилоту муассисаҳои ҷумҳурӣ идома дорад. дар ҷамъомади омӯзишие ки дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб баргузор гардид, муҳимтарин ҷанбаҳои иқтисодию иҷтимоии паёми президент мавриди муҳокима ва корбарӣ қарор дода шуданд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. дар толори маҷлисии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб бо иштироки роҳбарияти шаҳри Кӯлоб, кормандони касбу кори гуногун, фаъолон ва собиқадорони меҳнат ҳамоиш баргузор гардид ки дар он оид ба паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ ва мардуми Тоҷикистон сухан гуфтанд. иброз гардид ки роҳбари давлат самти сиёсати дохилию хориҷӣ соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакатро муайян карда, барои пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқ дастуру пешниҳодҳои муфид баён карданд. дар ин паём аз ҷумла ба соҳаҳои маорифу фарҳанг таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. паёми имсолаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
бозам дар тақвияти дигар паёмҳояшон ва дар тақвияти дигар баромадҳояшон дар ҳамин буд ки пеш аз ҳама тамоми соҳаҳои алоҳидаи соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиётро дар бар мегирифт, аз он ҷумла соҳаи маориф ва соҳаи фарҳангро дар мадди аввал гузоштанд ва роҳбари давлат таъкид доштанд ки соҳаи маориф дар меҳвари сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгоҳи махсусро дорад ва таъкидам карданд ки мо бояд ки соҳаи маорифро бозам сайқал бидем ва барои бозам таълиму тарбияи насли наврас чораҳои дахлдор андешем. Дар самти фарҳанг бошад, пешвои муаззами миллат бори дигар таъкид доштанд ки фарҳанг ҳастии миллат аст ва воқеан имрӯз агар мо талошу заҳматҳои шабонарӯзии пешвои фарҳангпарвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки имрӯз соҳаи фарҳанг дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди бемайлон дорад ва аз он ҷумла роҳбари давлат пешниҳод карданд ки барои 2550-солагии эъломияи кӯруши кабир ба Созмони Милали Муттаҳид ва ҳамзамон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис додани мактабҳои мусиқӣ ва дар ин замина то ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру тармими тамоми хонаҳои фарҳанг ва умуман дар самти соҳаи фарҳанг бисёр як пешниҳодҳои хубро арзёбӣ карданд ки имрӯз тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон ва аз он ҷумла кормандони соҳаи фарҳанг имрӯз аз ин паёми роҳбари давлат рӯҳбаланд гардиданд. барои некуаҳолии сокинон ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии шаҳрвандон роҳбари давлат барои баланд бардоштани музди меҳнати кормандони соҳаҳои маориф, хизмати давлатӣ, нафақа ва ғайра аз моҳи сентябри соли 2025 дастур доданд. иброз карда шуд ки эълон гардидани моратория барои корхонаҳои истеҳсолӣ, дастгирии соҳибкории хурду миёна, додани қарзҳои имтиёзнок аз ҷониби бонкҳо, идомаи таҷдиду азнавсозии роҳу пулҳо ва дигар дастуру пешниҳодҳои пешвои миллат дар пешрафту шукуфоии давлат ва некуаҳолии сокинони он мусоидат менамояд. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. дар давоми 3 соли гузашта дар мамлакат бештар аз 1500 иншооти соҳаи маориф сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. ҳангоми ироаи паёми солона ба маҷлиси олии мамлакат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати ҷумҳурӣ ва вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд ки 5 соли оянда барои фарогирии 50% кӯдакони сину соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумиро таъмин намоянд. дастуру супоришҳои роҳбари давлат дар ҳамоиши кормандони соҳаи маорифи вилояти Суғд мавриди омӯзиш ва таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар толори муассисаи давлатии таълимии мактаб барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Хуҷанд ҷаласаи ҳайати мушовараи раёсати маорифи вилояти Суғд баргузор шуд. ҷаласаро сардори раёсати маорифи вилоят Мадина Набизода оғоз намуда доир ба натиҷаҳои фаъолияти соҳа дар соли 2024 гузориш дод. дар партави ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамаи самтҳои фаъолияти соҳаи маорифи вилоят пешравиҳои назаррас ба даст оварда шуданд, аз ҷумла фаро гирифтани кӯдакон ба муассисаҳои таълимии томактабӣ, мустаҳкам намудани пояҳои моддиву техникӣ ва омодагӣ ба давраи зимистонгузаронӣ вазифаҳои асосӣ буданд ки иҷро шуданд. در شهر خوجند در سال جاری در المپیاد جمهوریوی خوانندگان از مؤسسه‌های تعلیمی شهر خوجند 90 جایهای افتخاری را اشغال نمودند که در سمت ولایت جای یکم میباشد. таъкид шуд ки таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо компютерҳо, тахтаҳои электронӣ ва китобҳои дарсӣ яке аз вазифаҳои муҳими соли гузашта буд. ҳамзамон масъалаҳои ҷалби омӯзгорони соҳибтахассус низ баррасӣ гардиданд. бартараф намудани норасоии кадрҳо дар муассисаҳои таълимӣ ва рушди таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳа мебошанд. аз паёми навбати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат мо бисёрам боз рӯҳбаланд гардидем. дар инҷо дастгирӣ бевосита дастгирии соҳаи маориф, дастгирии чи омӯзгорон дар инҷо қайд карда шуд ва баланд кардани маош дар назар дошта шуд ки ин боиси қайд аст. ҷаноб воли асосан такя ба он карданд ки эҳтироми омӯзгор, эҳтироми падар, эҳтироми модар ва тарбияи дурусти кӯдакон ба эътибори махсус доданд ки ин бо пешрафти ҷомеа барои чи аз нуқтаи назари
چی میگوید از نقطه نظری تربیه باز هم بهتر کردن خوانندگان تعلیم گیرندگان در مؤسسه ها چی باز هم بهتر میگردد. намояндаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон саидзода ҳикматулло ба масъулони соҳа оид ба баланд бардоштани сатҳи касбияти омӯзгорӣ, ҷалби хонандагон ба олимпиадаҳои фаннӣ ва рушди таҳсилоти босифат дастуру супоришҳо дод. дар охири ҷаласа як қатор омӯзгорон барои саҳми арзандаашон бо сипоснома ва нишони аълочии маориф ва илм қадрдонӣ гардиданд. маълум гардид ки соҳаи маорифи вилояти Суғд дар соли 2024 ба дастовардҳои назар ноил гардид ва нақшаҳои муҳим барои соли 2025 тасдиқ шуданд. интизор меравад ки ин тадбирҳо ба рушди минбаъдаи соҳаи заминае устувор мегузоранд. дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон давраи вилоятии олимпиадаи фаннии мактабачагон баргузор гардид. дар олимпиада ғолибони даври шаҳрию ноҳиявӣ иштирок карда беҳтаринҳо ба даври ҷумҳуриявӣ сабқатро хат гирифтанд. хоҷа Назрив мавзӯъро идома медиҳад. ин наврасон хонандагони синфҳои 11 ғолибони даври ноҳиявӣ ҳар кадоме аз фанни муайян гардида дорои дониши хубу аъло довталабони даври вилоятӣ олимпиадаҳои фаннӣ аз фанҳои ҳуқуқ, география, замонои русӣ ва англисӣ барои гирифтани роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ инҷо ширкат доранд. аз 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҳамроҳи устодон ба ноҳияи восӣ омаданд. бо дониши баланд сай ва талош доранд мактаб ва ноҳияи худро муаррифӣ намоянд. Азимова Малоҳат ҳастам, хонандаи синфи 11-уми литсеи давлатии Нурбахши шаҳри Норак, ҳамзамон иштирокчӣ ва ғолиби як қатор озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, гирандаи стипендияи президентӣ ва иштирокчии даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявӣ Фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи чорум хондан ва аз худ кардани осори адибони ҷаҳон. имрӯз ҳамчун иштирокчии даври вилоятии олимпиадаи фаннии хонандагон барои синфҳои 11-ум аз фанни забони русӣ иштирок меварзам. мехоҳам сатҳи дониши худро санҷам ва дар ин давр дастболо гардам ва дар даври ҷумҳуриявии озмун номи Норакшаҳр ва вилояти Хатлонро дар арсаи ҷумҳуриявӣ баланд бардорам. ман Ҷаборзода Ҷасур, хонандаи синфи 11-и муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ мебошам. инчунин сипосгузор аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дорем ки барои мо ҷавонон чунин озмунҳоро фароҳам оварданд. шахсан ман худам ғолиби озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман мебошам ва инчунин иштирокчии озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ мебошам. ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ мехоҳам ки дар имрӯз дар олимпиадаи аз фанни забони русӣ дар байни синфҳои 11 номбардори ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бошам. роҳбарияти шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ барои дар сатҳи баланд баргузор гардидани ин чорабинии сатҳи ҷумҳуриявӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шароити музоҳидро муҳайё карданд. рафти озмун тибқи талаботҳои низомномаи он ба роҳ монда шуда бо тартиби муқаррар гардида баъди санҷиш ғолибон муайян гардида онҳо барои иштирок ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. гузориши хоҷа Назрив, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. моҳи дуюми фасли зимистон ҳам бо сардию боришоти барф оғоз гардид. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то оғози мавсими сардиҳо ҳамаи ташкилоту муассисаҳои мамлакат ба давраи тирамоҳу зимистон омодагӣ гирифта буданд. ҳамин аст ки маъракаи зимистонгузаронӣ дар аксар муассисаҳои иҷтимоӣ мутобиқи нақша идома дорад. ҳамкоронамон Бахтиёр Қодирзода ва Манижа Ёдгорова доир ба зимистонгузаронии муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор гузориш омода намуданд. ҳамасола бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ аз ҷониби масъулини соҳаи маорифи шаҳри Ҳисор тамоми муассисаҳои таълимии шаҳр пурра бо ангишту ҳезум ва сӯзишворӣ таъмин карда мешаванд, то ин ки давраи тирамоҳу зимистонро бе мушкилӣ паси сар намоянд. зимни боздид аз муассисаҳои таълимӣ маълум гашт ки хонандагон дар шароити хубу мусоид ба таълим фаро гирифта шуданд. ин далели он аст ки қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистон мавриди иҷро қарор гирифтааст. дар муассисаи мо 45 симхона вуҷуд дорад ки ҳамаш бо гармидиҳи буғӣ таъмин мебошанд ва ҳамаи симхонаҳо гарм ҳастанд.
ана чихе ки шумо дидед хонандаҳои мо озодона бо либосҳои сабук дар симхонаҳо дарс гузашта истоданд. маврид ба зикр аст ки дар шаҳри ҳисор 103 муассисаи таълимии миёнаи умумӣ, 16 муассисаи таълимии умумии асосӣ, 8 муассисаи таълимии ибтидоӣ, 1 гимназия, 1 литсей, 1 мактаби ғоибона ва 7 кӯдакистон ба таълиму тарбияи насли наврас машғуланд ва мавҷудияти шароити мусоид боиси дар сатҳи хуб сурат гирифтани раванди таълим ва ҳавасмандии хонандагон ба омӯзиш гардидааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77 шаҳри Ҳисор барои бемамоният гузарондани тирамоҳу зимистони соли хониши 2024-2025 аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бо 17 тонна ангишт ва 120 литр сӯзишвории дизелӣ ва ҳезум таъмин шудааст. ба бовари комил гуфта метавонем ки зимистонро бе ягон мамоният паси сар карда метавонем. муассисаҳои таълимии рақами 101 ва 71 дар радифи дигар муассисаҳои таълимӣ бо дару тирезаҳои замонавӣ таъмин буда шишабандӣ низ гардиданд ва бо ангишту ҳезум ва дигар маводи сӯхт таъминанд ки метавонанд фасли сарморо бе мушкилӣ паси сар намоянд. муассисаҳои иҷтимоии ноҳияи Нуробод низ ба зимистони пешомад омодагиро аз қабл дида буданд. аз ҷумла дар беморхонаи марказии ноҳия ва дигар муассисаҳои тиббӣ дар давраи тобистон ва тирамоҳи соли 2024 ҳамаи дастгоҳу таҷҳизоти гармидиҳӣ таъмиру тармим гардида ба қадри кофӣ маводи сӯхт захира карда шуд. иттилоъ медиҳад ҳамкори мо Фазлиддин Муҳадбеков. дар беморхонаи марказии ноҳияи Нуробод табибон ҳамшираҳои шафқат бо истифода аз шароити мусоиди фароҳам гашта беморонро дар утоқҳои гарм қабул карда сари вақт ба онҳо хизматрасонӣ менамоянд. чун масъулин қабл аз фаро расидани мавсими зимистон таҷҳизоти гармидиҳиро омода намуда барои сипарӣ кардани сардиҳои пешомад омодагӣ диданд. дар муассисаҳои тиббии ноҳия тибқи нақша барои зимистонгузаронӣ 167 тонн ангишт ва 107 куб ҳезум захира карда шудааст. дар муассисаҳои тиббии ноҳияи Нуробод гармидиҳӣ ба пуррагӣ таъмин мебошад. дар ин масъала ягон мушкилот дида намешавад. Нуробод ноҳияи кӯҳистон буда зимистони сарду тӯлонӣ дорад. бо мақсади бемушкилӣ гузарондани фасли зимистон тибқи иттилои масъулин тибқи нақша ангишту ҳезум захира карда шудааст ки сардиҳои пешомадро бо сарфи ангишту ҳезум паси сар намоянд. кормандони муассисаҳои тиббии ноҳияи Нуробод дар ин рӯзҳои сарди зимистон хизматрасонӣ ба аҳолӣ хуб ба роҳ монда бо мақсади пешгирии бемориҳои сироятӣ байни аҳолӣ суҳбату вохӯриҳо мегузаронанд. вобаста ба дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ки дар паёми солонаашон ба Маҷлиси олӣ садо доданд, дар ҷамоати деҳоти ба номи Худоё Раҷабови ноҳияи восеъ чорабинии солимгардонии сайёр ташкил карда шуд. тибқи иттилои ҳамкори мо Хоҷа Назриев, ин тадбири солимгардонӣ аз ҷониби масъулони муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббӣ санитарии ноҳия ташкил шуда, дар ин рӯз даҳҳо нафар сокинони ҷамоат аз хизматрасониҳои гуногуни тиббӣ ба таври ройгон баҳравар гардиданд. рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи солимии аҳолӣ ки аз бахшҳои муҳим мебошад самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати Тоҷикистон аст. ин нуқта дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд гардида дар доираи татбиқи дастур ва ҳидоятҳои роҳбари давлат кормандони муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббӣ санитарии ноҳияи восеъ дар ҳамбастагӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим бо мақсади маърифатнок намудани аҳолӣ дар баландбардоштани сатҳи огоҳии онҳо оиди бемориҳои сироятӣ ва роҳҳои пешгирии онҳо ва аз муоинаи тиббӣ гузарондани аҳолӣ дар шаҳраку деҳотҷойҳо нақша чорабиниҳоро ба роҳ монданд. дар доираи ин чорабиниҳо дар оғози соли 2025 бо ҷалби табибони бо таҷриба ва кормандони соҳаи тиб муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ дар деҳаи пӯшони миёна деҳоти ба номи Худоё Раҷабов хизматрасонии тиббии сайёри ройгонро ба аҳолӣ ба роҳ монд. мақсад аз гузарондани чунин чорабинӣ дар он буд ки савияи фаҳмишу дониши аҳолиро оиди пешгирии ин бемориҳо баланд бардорем. сатҳи фаҳмиши мардум албатта ки баъд аз чорабинӣ мо онҳоро тариқи тестӣ яъне ки бо саволҳо аз онҳо пурсон шудем.
90% آنها با ما جواب دادن، یعنی از خود کردن و شاد بودن که ما در اوید این بیماری ها معلومات ها گرفتیم. در این روز در دوره کارهای عامه‌فهمانی اوید بیماری‌های سیرویتی و راه‌های پیشگیری آن با اهالی دهه‌جوی‌های این منطقه ملاقات سودمند انجام داده شده. ویکتورینای سوال جواب‌ها تشکیل نمودند. رفت چهاربینی نشان داد که ساکنان اوید بیماری‌های سیرویتی و راه‌های پیشگیری آن اطلاع خوب دارند. همچنین با جلب اختیاریان نزد مرکزهای سلامتی دهاتی اوید پیشگیری بیماری‌های سیرویتی صحنه‌چه‌ها نمایش دادند. در جمع‌بندی چهاربینی از نام تشکیل کنندگان چهاربینی معرفتی اشتراکچیان فعال با تحفه‌های مالی قدر کرده شدند. در این روز در ادامه چهاربینی برای گذشتن ساکنان از معاینه طبی در مرکز سلامتی دهاتی همه شرایط‌ها را مهیا کردند. گزارش خوجا نظریف، خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسع برای برنامه اطلاعاتی نوید. боқимондаҳои қадимтарин мезозавр аз ҷониби бостоншиносони уругвай ва фаронса пайдо шуд. тибқи иттилои олимон дарозии ба